сархати хабарҳо. сафорати тоҷикистон дар русия як ноболиғро ба ватан фиристод. сафари ҳунарӣ лағвнашаванда. манижа дар душанбе консерт барпо мекунад. ҷасади тоҷике ки дар ҷанги Украина ширкат дошт ба ватан интиқол ёфт. рӯз бахайр бинандаҳои азиз, умедворам хубу хушед ва барномаи навиди бомдодиро тамошо доред. имрӯз 11 август аст. хадамоти консулгарии сафорати тоҷикистон дар русия рӯзи 9 август як шаҳрванди ноболиғи худро ба ватан баргардонидааст. ин сафорат аз шаҳрванди ноболиғи тоҷикистон Маҳина Бобоҷонова ном бурдааст, ки ҳамчун бепарастор дар қаламрави Русия зиндагӣ мекард. сафорати тоҷикистон дар бораи ноболиғ ҷузъиёти бештар нашр накардааст, ки ӯ чӣ гуна ба Русия рафт ва волидонаш куҷо буданд. дар гузашта низ консулгарии тоҷикистон даҳҳо ноболиғи бесарпарастро ба ватан баргардонида буд. овозхон Манижа Сангин пас аз чанд намоиши лағв шуда дар Русия ва як консерти онлайнӣ, ки дар рӯзи зодрӯзаш баргузор шуд, ба сафари ҳунарӣ лағвнашаванда мебарояд, ки моҳи сентябри соли ҷорӣ пешбинӣ шудааст. сомонаи расмии ин овозхон хабар додааст, ки ин сафари ҳунарӣ орзу дар бораи ҷаҳонест, ки дар он барои баробарии имкониятҳои гуногун, тафовут, муштаракоти фарҳангҳо, арзишҳои умумбашарӣ, ки метавонад ҳамеша инсонҳоро муттаҳид созад, ҷой вуҷуд дорад. сафари ҳунарӣ лағвнашаванда моҳи сентябри соли 2022 оғоз шуда, аввал кишварҳои Арманистону Гурҷистон, Қазоқистону Қирғизистон ва Узбекистонро фаро мегирад. Манижа дар шаҳри Душанбе низ консерти калон барпо хоҳад кард. ин овозхон гуфтааст, як қисми даромад аз консертҳо дар доираи ин сафари ҳунарӣ ба бунёди силсила оид ба дастгирӣ ва ҳимояи одамон дар вазъи душвор, ки Манижа ҳамроҳ бо модараш Наҷиба таъсис додааст, фиристода мешавад. Манижа Сангин зодаи Тоҷикистон аст. иштирокаш дар Евровидение боис ба танқидҳои зиёде дар Русия шуда буд. мухолифонаш иддао карданд, ки таронаи зани рус русҳоро бадном мекунад, чизе ки худаш рад мекунад. ҷасади афсари тоҷиктабори артиши Русияро, ки дар ҷанги Украина ширкат кардааст, ба Душанбе интиқол доданд. Меҳрубон Амонофи 22 сола зодаи шаҳри Кони Бодоми сӯхт рӯзи 6 август баъди бозгашт аз ҷанги Украина дар пайи як садамае бо холааш дар Иркутск фафтид. рӯзи 8 август қабл аз интиқоли ҷасад ба Тоҷикистон дар вилояти Иркутск маросими видо бо афсари нерӯҳои Русия баргузор шуд. дар он мақомоти рус ва афсарони хидматкарда иштирок карда аз ҷанги Меҳрубон дар Украина ёд оварданд ва ӯро тавсиф карданд. наздикони ин хонавода қаблан дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, ки Меҳрубон аз оғози ҷанг дар Украина қарор дошт ва ӯро барои дидорбинии пайвандонаш рухсатӣ дода буданд. мисли Меҳрубон даҳҳо ҷавони тоҷик дар ҷанги Украина аз ҷониби Русия ширкат кардаву бархе дар ин ҷанг ҷони худро аз даст доданд. наздикони Меҳрубон ҳам аз зинда баргаштани ӯ аз ҷанг хушҳол буданд. ҳоло дар мотам нишастанд. ин ҷавонро эҳтимол дар зодгоҳаш дар Кони Бодом ба хок меспоранд. мушакҳои зидди танкии Стуҳна-Пи, ки истеҳсоли Украина аст, дар ҷанг бо мошинҳои зирӯҳпӯши Русия натиҷаи хуб нишон додааст. артиши Украина навори мушакпартои Стуҳна ва нобудсозии тонкҳои Русияро сабт кардааст. низомиёни украинӣ иқтидору тавоноии системаи мушакии Стуҳна-Пиро ба ҷевалини амрикоӣ баробар мекунанд, ки нархи он чанд баробар гаронтар будааст. дар ин бора Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш дорад. Стуҳна-Пи системаи мушакии истеҳсоли Украина пайваста зиреҳпӯшҳои Русияро аз майдони ҷанг берун мекунад. он дар Киев сохта шудааст ва аз мушакҳои ҷавелини Амрико ҳам вазнинтар будааст. аввал мо барои ёфтани ҷойи сангаргирӣ минтақаро давр мезанем. баъдан хандақ кофта ҳадафро интизор мешавем. барои дарёфти ҳадаф мо ё 2 ҳафта ё моҳ интизор мемонем. мо бахшҳои зиёд дорем ва ҳар яке мавқеъ ё ҷои худро дорад. нирӯҳои украинӣ дар ҷанг бо Русия аз ду навъи мушак Стуҳна-Пи маҳаллӣ ва ҷавелини амрикоӣ истифода мебаранд. дар баъзе ҳолатҳо ҷавелин ҳадафро интизор мешавад. баъзан бахши иктишофӣ ба мо ҳадафро нишон медиҳанд ва мо ба он зарба мезанем. нархи арзон ва дурзанӣ аз бартариҳои дигари мушаки истеҳсоли Украина будааст.
шаби гузашта мо бо ҷавелин ҳадафро пайдо кардем, вале масофаи байни мо 4 километр буд. барои зарба задан ба он мо мушаки стуҳанро гирифтему дубора ҳадафро интизор шудем ва бо он зарба задем. نیروهای اوکراینی میگویند با استفاده سیستم موشکی استوهنه بارها توانستند پیش راه حمله توپخانه و زیره‌پوش‌های روسیه را بگیرند. در یک ماه اخیر روس‌ها یک مرتبه توانستند به منطقه ما با 15 ماشین حمله کنند، اما یگان تاش به هدف نرسید. فرمانده آنها در مینه ترکید. تانک‌های باقی مانده را توپخانه‌های ما نابود ساختند. هر کسی که از این تانک‌ها بیرون آمد به اسارت گرفته شدند. تقریباً تا 10 نفر اسیر شدند. یک دفعه دیگر نیروهای روسیه با 11 تانک و توپخانه حمله کردند. این حالت در کامینکا رخ داد. ما با 5 موشک استوهنه به حمله جوابی شروع کردیم. کسی از جانب آنها زنده نماند. 10 تانک و یک بتیر داشتند. استفاده سیستم موشکی جاولین آمریکایی آسان‌تر بوده است. برای استوهنه موشک‌های گران وزن در کار است. از زمان تجاوز روسیه به خاک اوکراین کشورهای عضو پیمان ناتو توپخانه‌های موثر از جمله پایگاه موشکی هایمارس و هوتویزر را به سربازان اوکراینی پیشنهاد کردند. нуралӣ эмомалӣ варзишгари тоҷик дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба ҷудо миёни ҷавонон дар эквадор ҷараён дорад. дар вазни то 66 кило мақоми аввалро касб кард ва бо медали тилло сарфароз гашт. паҳлавони ҷавони тоҷик дар рӯзи аввали қаҳрамонии ҷаҳон 10 август дар даври муқаддимотӣ варзишгари италия валерио аколиро мағлуб кард. ӯ дар даври дуюм максим маундагаи фаронсавиро шикаст дод. дар даври чорякниҳоӣ ба рақибаш аз туркия муҳаммад демирел ғолиб омад ва ба нимфинал роҳ ёфт. нуралӣ дар даври нимниҳоӣ ҳарифашро аз молдова ноком кард ва дар финал қаҳрамони феълии осиё миёни ҷавонон азизбек ортихофи ӯзбекистониро шикаст дод. ҳамин тариқ нуралӣ эмомалӣ барои дарёфти медали тилло соҳиби 700 имтиёз ва ҷоизаи молӣ дар ҳаҷми $2000 амрикоӣ гардид. зимнан дар таърихи ҷудои тоҷик ин дуюмин медали тилло аз қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон ба шумор меравад. нахустин медали тиллоро Сомон Маҳмадбеков дар вазни то 73 кило моҳи октябри соли 2019 дар қаҳрамонии ҷаҳон дар Марокаш ба даст оварда буд. сафорати ӯзбекистон дар русия муҳоҷирони ӯзбекистониро ҳушдор дод ки ташкили гурӯҳи ихтиёриён ё иштирок дар ҷангҳо дар ҳудуди давлатҳои хориҷӣ ҷиноят ба ҳисоб меравад. ин сафорат гуфт бино ба қонунгузории ӯзбекистон иштирок дар ҷангҳои хориҷӣ зархаридӣ унвон дорад. кодекси ҷиноятии ӯзбекистон барои зархаридӣ то 10 сол зиндон пешбинӣ кардааст. пештар аз ин раҳбари ҷомеаи ӯзбекони осиёи марказии кишвари Перм Ҷаҳонгир Ҷалолов пешниҳод кард ки барои ҷанг дар Украина гурӯҳе бо номи Темурланг таъсис дода шавад. навори суханронии вай дар телевизиони Вета нашр шуд. вай аз касоне ки дар суханрониаш ҳузур доштанд даъват кард ӯро дастгирӣ ва ба гурӯҳ бипайванданд. нашри Коммерсанти Русия пештар навишт дар минтақаҳои он кишвар токунун бештар аз 40 гурӯҳҳои ихтиёриён барои ҷанг дар Украина сохта шудааст. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 11 августро фаро мегирад. дар тоҷикистон аз августи соли 2019 барои сарпечӣ аз табобати бемориҳои сироятии мисли сил ва вируси завфи масунияти бадан спид ҷазо муқаррар шуд ки то 1650 сомониро ташкил медиҳад. чунин чора ба қавли мақомот пеши роҳи паҳншавии беназорати бемориро хоҳад гирифт. дар тоҷикистон беш аз 7000 нафари олудашуда ба спид, 10000 гирифтори сил таҳти назорати тиббӣ ҳастанд. 11 августи соли 2008 Расул Боқиев дар Олимпиадаи Пекин дар вазни то 73 килограмм дар бахши ҷудо соҳиби медали биринҷӣ гардид. дар 16 соли ширкати варзишгарони тоҷик дар олимпиадаҳо ин нахустин медали як намояндаи тоҷикистон будааст. бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. рӯзи хуб дошта бошед ва то суҳбати дигар хайр, худо нигаҳдор.